ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. имрӯз 14 декабри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 158 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 11 та хунаи фурӯшӣ ва 1 та мағозаи фурӯшӣ мешавад аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 27 000 сомонӣ сар мешаванд. 27 000 сомонӣ ин як замини фурӯшӣ мебошад ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Духонага бо таъмири хуб байни Саховат ва Корвон. ҳавлии фурӯшӣ ки таъмир дорад ва кредитам метияншад. Як хонага дар наздикии цирк ва ду хонага дар Зарафшони шаҳри Душанбе бо нархи 300 000 сомонӣ ва инчунин ду хонага бо шароитҳои беҳтарин ва евроремонт дар кӯчаи Навбаҳори шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб, арзон ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон уб нашавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. ин реклама танҳо барои занҳо мебошад. мехоҳед дар хона нишаста соҳиби маблағи муфид гардед, пас ба шумо ширкати Faberlic-ро тавсеҳа медиҳем. дар ин ширкат тамоми маҳсулоти хонаро ёфта медонед: либосҳои кӯдакона, либосҳои занона, косметика ва ғайра. нависонед, ҳамаашро мефаҳмонанд. кор дар компания Faberlic тариқи телефон. ойлик аз 700 то 7000 сомонӣ. шуморо регистратсия мекунанд, корро мефаҳмонанд, туҳфа метиҳад компания Faberlic. барои қадами аввал, барои дуюм қадам, сеюм қадам туҳфа мегиред, ойлик мегиред, метавонед директор шавед ва ойлику бонусҳо гиред. хубии ин кор дар он аст ки дар хона нишаста кор мекунед. барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. WhatsApp доранд, танҳо занҳо муроҷиат кунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Крупский мебошад, назди автоцентр. кадоме надонад, ҳамин байни Саховату Корвон аст. худи автоцентр ин ҷои таксиҳои кулоб мебошад. дӯстони азиз, бино аз 4 ошчона иборат аст. хона дар 4 ошчона ҷойгир мебошад. навастройка ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ мебошад. таъмири замонавӣ дорад, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 340 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. занг занед, пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чорсу, маҳаллаи Шорух. чораҳа пеши кулда. ҳуҷҷатош 100% аст. 6 сотиқ замин мебошад. нархаш 27 000 сомонӣ. боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби замин дар рӯи экран аст. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона чӣ хеле мебинед? рақамҳои россияяй. лекин дӯстони азиз, агар шумо аз Тоҷикистон хоҳед ба соҳиби хона муроҷиат кунед, просто метавонед дар WhatsApp шо нависед. мағозаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати деҳотии Заргар, деҳаи Камсамол. дар даруни магазин бор ҳаст. қатӣ борош фурӯхта мешавад. ҳамаи чизу чораш қатӣ, яъне ҳамун силажое ки ҳастанд, ҳамаашон меистанд. нархи мағоза бошад 240 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби магазин дар рӯи экран ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Синоду, шаҳри Душанбе. ҳавлӣ иборат аз 10 сотиқ замин ва 2 та хонаи алоҳида мебошад. ҳар ду хона 4 дархонагӣ доранд, яъне дар умум 8 дархона ҳаст. таъмири замонавӣ, об, свет доимӣ. болои пости чоракоронда ҷойгир аст. маршрути 8, 46, 25, 26 ва дигар маршрутам ҳаст. аллакай Синоду шудагӣ, яъне дар шаҳри Душанбе аллакай дохил шудагӣ. дарахтҳои мевадиҳанда иборат аз 30 дона ҳаст. ҳамаи шароитош ҳаст дӯстони азиз. нархаш 750 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. марҳамат. боз хотиррасон мекунем тамошобинони гиромӣ. 2 та бинояй. ҳар як бино 4 ҳуҷрагӣ доранд дар дарунашон, яъне дар умум 8 дархонаяй барои 2 оила мешавад.
ва боз дӯстони азиз, агар дар кортон бошад метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда аз мобайн девол кунену ҳавлия ду тақсим кунед. Чиба ки замин шамкалон аст, 10 сотиқ ва ду бинои истиқоматӣ дорад. ҳавлии фурӯшӣ бо таъмир ки кредитам метиҳанд шавад. Бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, 6 сотиқ замин аст, 4 дар хона, гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад, об, барқ ҳаст, ҷойгир аст дар ноҳияи Рудакӣ, лекин наздикии шаҳри Душанбе аст, 9 километр, аз Канечкаи троллейбус 1 километр раҳай. Нархаш бошад 300 000 сомонӣ, лекин метавонед 200 000 сомонша ҳозир тиҳен, боқимонда маблағша камтар пас ҳамчун кредит супорен. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап доранд, аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. боз як чизро хотиррасонтон мекунам дӯстони азиз, аз рӯи суратҳо маълум аст ки хона таъмир дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод, райони Нав дар Калот ҷойгир аст. 4 дар хона дорад, кухнӣ, меҳмонхона, аловхона, ҳоҷатхона ва баняам дорад. 10 сотиқ замин мебошад. соҳибаш мегӯяд ки шароиташ 100% аст, таъмир дорад. дар наздикии масҷид, мактаб, магазин дар ҷойи беҳтарин мегӯяд соҳибаш, документош 100% аст. срочна фурӯхта мешавад, сум дар курай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия ватсап доранд. нархи хона бошад 250 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. марҳамат, ҷойгир аст дар ноҳияи Нуробод, райони Нав дар Калот ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яхонага бо масоҳати 26 метри квадратӣ дар чорумоҳ шонаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар наздикии цирк, отопление дорад, об ҳамавақта, Wi-Fi подключёнияй, яъне пайвастшудагияй, трезоҳои пластикӣ дорад, назди цирк да ҷойгир аст, пушти супермаркети Сафар, доми 4 ошшонага мебошад. хона дар 4 ошшонаш ҷойгир аст. нархаш 260 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 13 шонаи бинои Новостройка. 72 метри квадратӣ масоҳати хуб аст барои духонага. ҳар ду ҳуҷраш ва кухнишам треза доранд, яъне ягон ҳуҷраи бетрезадор нест ва ду таи дигар балкон ҳам дорад. дар кухнӣ балкон аст ва як таи дигар балкон дар як комнаташам ҳаст. дар бинои Новостройка ҷойгир аст. трезаҳои хона тарафи раҳи калонда нигоҳ мекунанд. худи биноам назди роҳи калонда ҷойгир аст. ҷойгир мебошад дар Зарафшон. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳову садикҳову мағозаҳо дар наздикии хона ҳастанд. бари хонада супермаркети Анур аст. нархи хона бошад 300 000 сомонӣ. срочна фурӯхта мешавад дӯстони гиромӣ. хона пад абои тайёра, лекин зиндагӣ карда мешавад дӯстони гиромӣ. ва иваз ҳам мешавад бо мошин болои пулт. яъне агар ягон сечка ки Toyota доштагӣ бошед, метавонед пешниҳод кунед, болои пул метиҳен. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавен. рақамҳое ки охирашон 7911 мебошанд, ватсап доранд. марҳамат тамошобинони гиромӣ. ҳавлии фурӯшӣ, аниқтараш гӯем замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Моинкач. 10 сотиқ замин аст ва 3 дар хона дорад. замини ҳавлӣ калон мебошад ва заминаш 4 кунҷаяй. агар форатон метавонед заминро харидорӣ карда тақсим кунед, аз ду таҷо метавонед дарвоза монед дӯстони азиз, чиба ки раҳ ҳаста то ҳамун ҷоҳоша. хулас ҳамин ҳавлия сёмкааш дар каналмон ҳаста, сёмкаи алоҳидаш, масалкаша дар комментария мемонам. дароен тамошо кунед, дар онҷо ҳамашро ба пуррагӣ хушу фаҳмондагӣ нишон додагӣ. нархи ҳавлӣ бошад ҳозир 370 000 сомонӣ мебошад, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷей барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор 2 мебошад. об ҳаст, барқам ҳаст, ҳамавақта мебошад. ҳуҷҷатҳои хона шартнома, полош, ламинат, даро хайтек, ҳоҷатхона
ҳамом ҳаст, алоҳида мебошанд. барои худмон сохтагӣ будем, бо сабабҳои сафар ба дигар шаҳр фурӯхтестем, мегӯяд соҳиби хона. Кондитсионер ҳаст, 2 телевизор, спальни гарнитур, кухонни гарнитур, газ, микроволновка, термикси 80 литра, парда, қолин, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ба ғайр аз курпаву курпача ва посудаҳо дигар ҳама чизҳо меистанд ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири бениҳоят зебо дорад. нархаш 400 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, аз наздик омада муомила мекунем. якхонага, духонага кардагианд бо масоҳати 43 метри квадратӣ. дом навастройка мебошад, 9 ошхонага, хона дар 6 ошхонааш ҷойгир аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат, занг зада пурсон шавед. кадоме надонад кӯчаи Навбаҳор, ин военный городок мебошад. раҳош через Гипразем аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 3 шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва дар доми кирпичнӣ ҷойгир аст. кӯчаи Айнӣ назди части СНГ, шаҳри Бухтар. нархаш бошад 245 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. якхонага ба духонага табдил додагианд бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 5 шонаи бинои навастройка. хона ҷойгир аст дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хона аз ғишти пухта сохта шуда, лифт дорад, бе миёнаравҳо соҳибхона мефурӯшад. техпаспорт дорад, назди ГАИ вилоятӣ ҷойгир аст. донишгоҳҳои ХГУ, ТГУ наздик ҳастанд. ҳуҷҷатош 100% мебошад. аҳолӣ зиндагӣ мекунад. таъмири ҳозиразамон. духонага кардагӣ фурӯхта мешавад сари роҳи калон. дом 7 этажа, хона дар 5 шонааш ҷойгир аст. нархи хона бошад 375 000 сомонӣ. марҳамат. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. дар комментария пештара навормон як тамошобинмон шикоят карданд ки чӣ баъд аз шаҳри Хуҷанд дар наворҳотон хона бениҳоят кам аст, ҳамагӣ якта хона пешниҳод мекунед. сабаб дар он мебошад ки аз шаҳри Хуҷанд дар комментария бениҳоят кам аз мо хоҳиш мекунанд, бениҳоят кам. агар комментарияам дароин хонед, мумкин як нафар одам пурсидаг бошад ки аз шаҳри Хуҷанд ягон хона дар кор, ё ки ягон кас напурсидагиай. авастанно мардум аз шаҳри Душанбе хоҳиш мекунанд хона ва аз шаҳрҳои Ваҳдат, Ҳисор, аз ҳамин шаҳрҳо бисёртар хоҳиш мекунанд. аз шаҳри Хуҷанд умуман аз вилояти Суғд бениҳоят кам хона ҳам хоҳиш мекунанд, ҳам бениҳоят кам ба мо пешниҳод мекунанд. аз ҳамин сабаб дар наворҳомон хона аз шаҳри Хуҷанд кам аст ва агар аҳамият дода бошед, мо дар охири охир аз шаҳри Хуҷанд хона мемонем, барои ин ки мутаассифона талабот кам мебошад. акнун дар бораи ҷоми ҷаҳон гап мезанем. ҳозир соати 8 бегонӣ бо вақти душанбе бозии Фаронса ва Марокко сар мешавад. албатта ки мо тарафдори Марокко ҳастем, чунки мусалмон ҳастанд ва мунтазир мешем, мефаҳмем ки финали ҷоми ҷаҳон меброяд ва бо Аргентина гуфти гапо меҷангад, бозӣ мекунад. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон, худтона эҳтиёт кунед.